100 рубли партоем, 100 ҳазор рубл мешавад, 13 ҳазор сомон мешавад ва мушкилии мо осон мешавад. Устои анами хона, устои анами крыша ака Илҳом задагия. Дар ҳаққи мо дуо, дар ҳаққи ҳамин муҳоҷирои тоҷик, масалан бародаро, ҳазор раҳмат, дастҳо дарда набин ака. Нафароне ки дар Федератсияи Русия қарор доранд ва мехоҳанд, ки рақамҳои телефони мобилиашон 4 8 7 1 ё ин ки 0101 ё ин ки 0202 бошад, хулас рақамҳои девона дошта бошанд, метавонед ба рақамҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед ва 20 фоизи пули шумо ба хайр хоҳад рафт. Ассалому алайкум ба ҳама бародаро. Бародарои азиз, мо қарор дорем дар маҳалли анаму сохтмони анами хона ва мо хостем як бор дигар барои шумо ишон битем ва бибинем, ки кор чӣ хел рафтеста. Ҳозир медуроем, як бор дигар мо хонаро мебинем, бародаро. Насиб, иншоаллоҳ. Иҷора хок рехтестан, уровни кардестан. Иҷа чиқир буд, ба хона уровни кардестан, ки масалан хушрӯ биёяд ва потолокорам гипсокартон задаям, уже тамом гипсокартон задагӣ тайёра. Ина ин хонаш роз мебинем, ин хонашам гипсокартон задагӣ таб тайёр ва мерем ози хонаи дигариша мебинем. Ина хонаш, ина ишам гипсокартон задагӣ таб тайёра, бародаро, ва фақат шпаклёвкаш мондагия, тамом штукатурка дагия, шпаклёвка дару тиреза, цемент ва ҳамун ҷое ки мо гуфтем дар навораи пешинамон, ки девора чапа мекунем ва ҳоҷатхона мекунем. Ина бародаро, ина иҷа мақсад иҷа ҳамом мешава, ина иҷаш ҳоҷатхона мешава, ипараш ҳоҷатхона мешава ва инам хе рафта мегирем, инаҷа коридорча мешава ва инаҷаш кухни мешава, яъне ҷои пухтупази авқоти ягон чизи дигар. Сохтмон рафтесай ва маблағ мақсад аз сабаби барои чи дер рафтеса сохтмон, аз сабабе ки маблағ нарасондеса, бародарои азиз. Ва мо да ҳамагӣ то под ключ супориданам ба фикрам, ки ягон 10, 12 ҳазор ё 15 ҳазор сомон дига баланди баланд дар кора. Ба хотири ҳамин ҳар нафаре ки, бародарои азиз, камтараки дига кӯшиш кунем, иншоаллоҳ. Каме дигараш мондагия, фақат дар треза шпаклёвка мондагия, иншоаллоҳ ки бояд ба охир бирасад ва барои то охир расондана 12 ҳазор сомон, баланди баланд 15 ҳазор сомон дигада эҳтиёҷ дорем, бародарои азиз. Ва ҳар нафаре ки мехоҳад кӯмак кардан, мо номерои картамонро алиш кардагиам, бародаро. Ин ҳами картае ки ҳозир шумо дидестем, дар ҳами номеро метавонед ки саҳми худтонро бигзаронед. Агар ки ҳамин видеоро 1000 одам тамошо кунад, 100 рубли партоем, 100 ҳазор рубл мешавад, 13 ҳазор сомон мешавад ва мушкилии мо осон мешавад. Ма айтани ҳами бародар аз шумо хоҳиш мекунам, бародаро, камтар дигар кӯшиш кунем, хонаи мира тезтар ба итмом расонем ва бо мебинем дар оянда чӣ гап мешавад, иншоаллоҳ. Боз агар бирем устоҳо гап занан, агар қатъи устоҳо гап мезанем, ку чӣ хела сохтмон, чӣ хел рафтеста? Эй, авторитет меша ютубда. Ки акай Илҳом устои анами хона, устои анами крыша акай Илҳом задагия. Акай Илҳом, крыша чанд квадрат ай? 267 квадрат. 267 квадрат. Чӣ хел соз карда, ака? 100%. Кор чӣ хел рафтеса? Аҷоибот. Чанд қа пазига примерно тамом мешавад? Худо хоҳад, 20 рӯз. 20 рӯза тамом мешавад? 100%. Мо дар ҳозир намерасад шпаклёвка дар Шпаклёвка дар тереза. Гипсокартон мерасонад? 100% ёти. Тахтҳои болои ҳамон мерасонад? Мерасонад. Фақат тунука харидан дар ко барои болои ҳамон. Тунукаву дюймовка гуфтум, так. Дюймовка. Шина, бародарон, ҳамон кал чизе ки мо дар эҳтиёҷ дорем, иншоаллоҳ. Баъд хайр, розетка, пазетка, мелочёвкаш, ҳамин худаш ҳамаш ҳамон 500 мешавад, 600 мешавад. Хулас, иншоалло, каме дигаш мондагия, худо хоҳад. Иншоалло, ҳам 20-25 рӯзда тамом мекунем. Ҳаво нағз бия, иншоалло. Чала соҳиби хона овқот меёра? Мешава, хушбирон ҳар рӯз. Не, мардам, не, мақсад меёра. Ба мақсад ман вақти рафтан омадан надорум, да, мисол, барои ҳамин соҳиби хона вазифадор кардем, ки ақаллан ҳамин хунду хӯроки устора таъмин кунем. Ҳаста шикам сера охи? 100% туғрия. Ши тамомина ҳаво ҳам соз кардаги, акай Илҳом, тезтар буч кунем, бо ягон объект дига бирем. Ба фикр дига баъди қатима дига кор намекунем. Охи нархҳое ки ма тара сум додагим, ба фикр дига. Ака, хай, чӣ кор кунам, акау додар шуда то охира меши. Мо сумта нигоҳ накардем, мо ситораи гармата нигоҳ кардем. Ши, зинда бошӣ, ака. Ака, агар Хай, иншоалло, агар нарха намекардам, хай, ба хотири худат гуфти кори хайр. Мисол, шояд бисёриҳо, ака Илҳом, хай, худат медонӣ ку ман чӣ кораем, мақсад бародаро дастгир мекунанд. Шояд бисёриҳо бидонанд, хиёл кунанд, ки ман ҳамин чӣ пуле ки биёям, ман мебурам, метиҳам, да. Ва худат бугӯ, ака, мақсад ман тара чӣ хел торговаться кардагиам? Ба нархи арзон. Мақсад, агар ки барои кори хайр. Барои кори хайр. Агар ки ҳамин ака Илҳом намеши, шояд ки як 15 000 сомон дигар на кори мо баландтар мерафт. Ба хотири ҳамин ин соҳиби хона, ака Абдуразоқ, чӣ хела пешравии корҳои усто маъқул шудааст? Салом. Раҳмат мегӯм ба ҳамин устони, ташаккур мегӯем. Ҳамашона раҳмат, дуо ҳастем. Ҷашам уровни кардистан, хокҳои уҷа. Мақсад розие на ин чизе ки мақсад мо дар ягон Ташаккур, раҳмат. То ҳамин рӯза наздики на, агар ҳаққи устора ҳисоб накунем, як исусяк 80 та паридан қариб гирем. Бародари меҳрибон худаш ҳама кириша худаш қариб 40-50 ҳазор сомон шид. 43-44 ҳазор сомон фақат ҳаққи чиш, материалаш. Тахтаву шифери. 10 ҳазор сомон ҳаққи усто шудагия. Нархҳои арзон. Бо нархҳои арзон ҳамеша, иншоалло, як 12-13 ҳазор сомон дига ози примерно ҳисоб кунем, мераса, ки Шпаклёвка, дару тиреза, ранг. Қати боло. Қати боло мана боле буд, боле бо баниашта ҳаста, болоша мепӯшонем, акаҷон, штукатур. Мақсад 15 ҳазор сомон мерасона. Агар эҳтиёт кунем, резон чошо накунем, мумкин Мақсад треза болотар мерава, акай Парвизҷон, серам. Ай 15 ҳазор да? Мелочёвка шта мерава, акаҷон. Ҳози овоша мегзарем, турбот бо камбута, яка провод мегзарон, дар тезора мечаспон, ҳоло родма мебире, хафак мебире, потолок ода фуге. Чи фалга барои боло. Фалга мебире, ака. Тахминан мумкин ака. Хулас, хеле боло мерем, ака. Хайна, ман фикри ма, ака, ман як хона соз кардагим ку, ята дар ҷо дига, ман фикри ма ки 15 тада бояд, агар бо та арзон кунӣ, агар Ака, бо нархҳои арзон кардем, мо дина қатид гарзаном кардем, нархҳои арзон. Янга чӣ мегӯянд? Не, розӣ, розӣ. Ҳама розӣ. Хай, дар ҳаққи мо дуо на, дар ҳаққи ҳамин муҳоҷирои тоҷик, масалан, бародаро бародаро мекунам. Ман чием, ҳамин пула мегирам, меёрам, метим усторо, усто кор мекунам, тамом. Масалан, мо фақат сабаб. Ака, ба дастгирии худат ҳамин усто бо кор кардастан охи. Ба ситораи хуби худат. Номераи телефон тамону? Аки? Дар ҷа, мисол, заказ шава, ягон крыша. Ки заказ шуд, бо худат. Не, ки ба номи худо, итаи крыша дар он кас биза, зада зада хона сирд мекунад. Ин раби баландии крыша раби чанд қа? Мо расчёт ҳамо вай буд, ака Парҷон, ба хотири мо гуфтем ку дуиним иҷа ака гап мешуд. Ака, шаҳр ки ҳаста, ба хотири ман мефаҳмам ки баландтар. Не, зур зада, ба худо. Расход, ака, хеле калон шуд. Нигоҳ кун, охириш дар сеюм этаж ӯ расидаги. Раҳмат, ҳамам тариқ тест. Беҳтарин шидаги, хай. Ягон гап нест. Ши, тамом, ҳазор раҳмат, дастҳо дарда набин, ака. Ҳай, акай Абдуразоқ, мақсад ҳамин устора ягон 10-15 рӯз дигар гишнашо намонем, ака. Мақсад, ман медонем, ки вақти акайҳом даже телефонша ба худо намебардонам, вақт вақти хеле пастани рафтан омада надорам. Ҳамин масъалаи усто, усто гишна намонам ва ина имрӯз, алҳамдулилло. Не, не, гишна мондагӣ нестан. Хай, кӯшиш кунем, ки намонанд, мақсад. Ман устоям, ки бе соҳибхонаам гушна монам. Хаб пули додагӣ та нимаша бохӯрим, асталоё рӯзои гишна мондум, ака Абдуразоқ дер омад. Ака Илҳом устое ҳаста, ки агар ҳеҷ нашид, ақо ба заряда мемонӣ, кор кардан мегирад. Раҳмати худо, ака. Барои ҳамин мешавад, иншоалло. Ака, миннатдора ки на, ака, худо ба шукр. 100%. Ина ҳамсояам сохтмонша диди, баракати мо куҷо мерем, ака Илҳом, алҳамдулилло, баракат аст.